ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, имрӯз як сарғанаҷи ноз зоида якм гусалаш дашкамаш баҳри шумо навор мекунем. Бародарони азиз, навора то ахирша тамошо кунед. хушру аҳамият бутем мола чӣ хели молай баъдан занг бизане харидорӣ кунед. мол 6 моҳа бигзани гусалаш кид мезана даста бародарон майда кид мезана панҷмоҳагиш буча 6 моҳагиш 6 моҳаги даста мезана мол бародарон бениҳоят моли ғавси хубай бародарон азиз дар мол ягон камбудӣ дида намеша. иншоалло ки касе ки харидорӣ рам куна ин мол залал намекуна. халтасина хуб дора. моли ғавса моли борик нестак якмзо ғанаҷин синаи хубам дора. подписчикони азиз хуш аҳамият бите баҳри ҳамин навори мо лайкотона бизане. касоне ки дар канали Бохтар Сити имрӯз меҳмонанд подписатсия кунанд, канали моро дастгирӣ кунанд. иншоалло ки баҳри шумо мо дар хизматем, хизмати шуморо мекунем. молои хуб навор мекунем, бозорро навор мекунем, тамошо мекунем. фикр ақидотон дар комментария бинависед. подписчикони азиз, ногуфта намонад ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. хушу аҳамияти нав дар ном парфтай бародарони азиз, мо дар номи дусолагиша нав парфтай. ҳозир масъала алишам нишон метиҳем. мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. подписчикони азиз, хушу аҳамияти ягон камбудӣ надорам. мол масъалаи аҳлиш хурданаш беҳад ҳама чоча мекашим намеҷимба. мол халтаи сина хушру дора, сина сабсафед. ина мегзарем бепаза тарафи қафои мо. ина халта синара хушру тамошо кунед. подписчикони азиз, чӣ хел мекашиш намеҷимба ҷаднара. хеле молои аҳл дар ғаноҷин кам ба шуморо мераса бародарон, барое ки аксарияти ғанаҷино раҳ мегарданд, шата мебардоранд. ки иншоалло ки мол молаки хуба. ина шу тамошо кунед халта синара я то бутеса. ина бародарон аз як раҳ бигарда халта синаша тамошо кунед. синаша уй кардаисай мол бениҳоят молаки ғавси хушрӯ бародарон азиз. шу тамошо кунед. чоркунҷа молайда стойкаи нағзам дора бародарон азиз. иншоалло ки шикамшан фуромадай моли танадори тушдори хубай пушти мола хушрӯ тамошо чӣ хел ғавси хушрӯ. иншоалло ки касе харидорӣ кунад ин мол залал намекунад. бозам такрор шуда рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибан метавон ки биён дар хонаи пешӣ бибинанд бародарони азиз, баъдан харидорӣ кунанд. масъала хурданаш аҳлиш кафолат дода мешавад. бародарон масъала биғзишам иншоалло ки касе ки ай мо харидорӣ мекунад мо дар биғзишам ҷавобгӯем, кафолат метиҳем бародарон азиз. фақат бародарон як чиз ногуфтанам ки 5 рӯзайда як рӯз як бародар як подписчик мега ки ай гуфтагитон 20 рӯз пас зоид. хай инам 20 рӯзчам бахайр бародарон, як хеле масъала бо зоидтар мекаша. морам мехарем молора я тоб тейса. хай 5-10 рӯзш бахайр ай. худованд ай ду моҳам семаш чин дорад. не ки мо масъала духтар мирем проверка мекунем бародарон, баъдан дар фурӯш мемонем. бародарони азиз, нақшам нархи дастрасай мола қимат намегем. 15500 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. подписчикони азиз, занг бизане, харидорӣ кунед. фикр ақидотона дар комментария бинависе. иншоалло ки мол беҳтарин мол аст. бародарони азиз, ҳамаи бародарони ғарибу мусофири моро худованд баракати ҳаёту зиндагии рӯзқурӯзишона насиб рӯзӣ бигардонад. ризқшона фаровон кунад. ҳар мушкиле ки дар касбу корш боша осон бигардонад ба фазли карамаш. ини расиярам нотенҷа бародарон ки аксараш дар муҳоҷиратанд. худованд давлати расиярам тенҷамон гап дорад. аз он ҷумла ватани худмон ки тенҷаи худованд айнам тенҷтар, оботар, зеботарш бигардонад. то наворҳои оянда худо ҳофиз. дастгиритона фаромӯш накунед. лайкотона бизанед. фикр ақидотона бинависед бародарон азиз. иншоалло ки бо рӯзҳои наздик бо наворҳои нав мешавад. то наворҳои оянда худо ҳофиз.